Фатир калама мешава, да? Калама фатир. Калама фатир, да. Ну, подумаешь, смысл не поменялся, поэтому так и так нормально. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, дӯстони азиз, меҳмонони канали оилаи тоҷик дар Екатеринбург. Имрӯз Сабрина ай мактаб омада, намедонам дар чӣ кори кадест. Салом, дӯстони азиз. Ина угадать кунед, ма чӣ кор кадестам. Ина иҷада гӯшт, сковородки, иҷада звола, пиёз, иҷада хай помидору бодин. Ина угадать кунед, ма чӣ кор кадестам. Хай шумо намедонед, албат угадать када. Хай ма мегӯм, ки ма қурутоб кадестам, қурутоби гӯштӣ. О, гап нестай. Гӯшта чӣ кади уже? Жарит кадестам хай. Қурутоби кулобигӣ тра гуфтам, ту гӯштӣ кадестай баъд? Хай қурутоби кулобигӣ момам худаш кулоб да иҷода нестай, ки қурутоби кулобигӣ бикита. Кадаги буд, ку момалӣ нагирифти баъд? О, кадаги будай. Неки хай все равно ай момам лучше мешава, да? Чӣ кадаги буд мома? Чӣ кадаги буд? Қурутоба каф мезана, каф мезана, каф мезана, то қурутоб шидана. То қурут об шидана каф шидаги буда? Вот, дӯстони азиз, ина мекунам. Хай ман зато қурутоби гӯштӣ мекунам. Оли баъд қурутоби кулобигӣ мекунам. Вот, ина мекунам, дӯстони азиз. Кадестам. Ози, ози албат зволара лучше бикунам. Помидору бисёри бад неста қати бодиринг. Ҳеч ка нестай. Хай ничего страшного, баарзирам, баарзи мехӯрем. Наверное, албат оли чира зволара бикунам, да, тунам? Зволара тунак охи? Хай майли зволара тунак мекунам. Вот, дӯстони азиз, боз шумо да оли нишон метам. Гарданаш ко кадай? Где? Кардан та хай толуна метисоз. А, кардан дар кадесте, ма вот так спала. Неправильно. Ина михел, дӯстони азиз. Так, все. Давайте тогда звола сделаем, да? Ина звола. Такого бисёр нестай, хай мешава. Ози мекунем. Ина, дӯстони азиз, дар иҷа Сабрина зволаша тунак кадистай. Ози насиб боша. Чикор мекунӣ, Сабрина? Ози ма қурутоб мекунам, зволара мекунам, баъд калон мекунам зволара, баъд руған мекунам, вот, и баъд мебурам. Ин, дӯстони азиз. Калама фатир мекунам барои звола. Калама фатир. Қурутоваш. Ина, дӯстони азиз. Ина михел. Так, чуть-чуть. Ина михел, дӯстони азиз, чуть-чуть туда делаем. Имрӯз дар обеди мо қурутоби гӯштӣ будай, дӯстони азиз. Я биёем. Да, биёем, марҳамат. Ҷӯянда ёбанда аяла мегӯянд, ки адресота бугу, Сабрина. Просто шаҳри Екатеринбург дальше уже адресота. Адресота мы хатом биёем, дӯстони азиз. Вы же гостеприимные люди. Да? Нет, просто Хасана домой идти все равно всем нельзя доверять, да? В интернете очень медленно. И бо я бу хейтеро наём. Хейтеро? Хейтеро ганҷа масъалашон ҳал мекунӣ. Қати гапҳои менависондагишон. Ай омадагишон пушаймоншон мекунам. Точно, точно. Пушайма метунам гӯям. Пушайма метуна. Пушайма вообще. Боевик. Боевичка. Ага. Зола калона? Ну, зола калона. Вот так зато мекунем. Нормально, да? Вот так хватит? О, шуш бикун. Ози руғана бигир, руғанаш пишад. Тамом, баъд мебириша чиш мекунӣ? Фатиха мекунӣ. Нормально? Немного? По-моему, слишком много. Он умер 17 сентября, короче. Ой, 17 мая, она 18 сентября узнала о его смерти, представляешь? Оба. Бачай малимай забони русишон дар чӣ мурдай. Дина, чьи похороны были, а сегодня она уже на работу вышла. Да. Представляешь, какая сильная женщина. Тоба кадам худоҷон. Хай кор кор бояд бубро яка. Хочешь, не хочешь, мир кор Хочешь, не хочешь, конечно. А тут даже дело не хочешь, не хочешь. Боет корк на ки, потому что она говорит, я дома, если буду, я там с ума сойду. Конечно. Одна. А у нее же шуш тоже можно. Да. Якта бача доштаем, али забони русишон. А чи бурданаш ҷанг бурданаш Украина. Ай моҳи май мега гум шидаги буд, на чиш кадан. Ёд канаш, мурдаша рӯй кадан. Як бача дошта. Дина мега буруш кадан, имрӯз кор дабромад. Нормально же, да? О. Мебарам Сабринози, баъд болои ба боло мемонашон, то ушон мекард, фатир мекунад дар духовка. Қалама фатир. Қурутоби гӯштӣ мехӯрем имрӯз, насиб боша, худо хоҳад. Сковородка мо свечам хади сиёй бо фикр накунем ки кӯҳнай. Не, вообще кӯҳна. Мегам ки ай Фаберлик намехарем, ями сковородка. Ай Фаберлик медорем. Ай Фаберлик надорем. Фаберлик беҳтарин коре, бовар кунед, духтарҷоно, биёед ҳамроҳи мо дар Фаберлик кор мекунем. Ва ҳам маҳсулотош ҳалоланд, нархошон дастрасанд. На пять? На три? Три дамонашо? И на три дамонашо. Регистрация мешавем, шумо да сразу 20% автоматически маҳсулоти Фаберлик арзон мешаванд. Шумо дар хона нишаста кор мекунед ба воситаи телефон, ба воситаи интернет. Тамом, вақти регистрация шудем, ам 1500 дар барои хонаатон харид мекунед, агар дар Россия бошед. Ҳама чизое ки барои хонатон лозим аст, фақат магазини худтон иваз мекунед ба магазини Фаберлик. Все равно шумо саротонро бе шампун намешӯед, посудотонро бе средства намешӯед, либосотонро бе порошок намешӯед, дастротонро бе собуну, бе пенка, бе гель намешӯед. Занҳои азиз, хоҳарони меҳрубон, крем истифода мебарен, духи истифода мебарен. Ҳам ҳами хел, ҳам марду, ҳам занҳо, ҳамин чизои уходовый. 10 000 намуди маҳсулот дар Фаберлик. Агар шумо регистрация шавед, шумо дар автоматически 20% арзон мешаванд. Кор мекунем, командаои худтона ҷамъ мекунем, ёрдамтон мекунем, барои одам ёфтан ҳамаша мефаҳмонем, кор меомӯзонем. Дар хона нишаста соҳиби маошҳои баланд мешавем, соҳиби бонусҳои баланд мешавем. Бовар кунед, духтарҷоно, вақт шуда моро ям хел даъват карда гирдан. Хеле барои мошон, Сабрина. Так, даъват мекардан, баъд чӣ? Даъват мекардан, ман хеле фикр кардам чандқа. Баъд уже аймобан ям қадар сетевой маркетинго компаниё, компания Фаберлика интихоб кардам, барои ки фаҳмидам, ки беҳтарин компания, ки солҳои дарозе ки мавҷудае, солҳои дарозе ки дар ҷаҳон машҳурае ва маҳсулотош қатъие, маҳсулотош беҳтаринанд. Пешай баровардан шашта завод дар Москва, пешай баровардан ҳама тарафа проверкашон мекунанд, қозиёт проверка мекунанд, баъд мебароранд. Инами хел компания Фаберлика интихоб кардам. Ҳозир дар Фаберлик кор кардестем, сад шукронаи Худо, аз хона набаромада, ризқу рӯзиро Худованд овардестай. Ҳар 20 рӯз пас маошҳои калон дар карта мегузаранд. Инами хел так, ида як тарафа нестем, оно инам ҷамонаш монаш. Инами хел дига, ана хел товуш мети, Сабрин, товуш бите, товуш бите, Сабрина. Ҳарчи ки мактаб омадак, учаш мешина, телефон қати кор мекуна. Инами хел ёрдам мекуна. Ёки съёмка мекуна. Вот так нормально, да? Рулетик. Вообще. Ана ихел, баъд ихелш мекунӣ ва ихелш бикуна. Вот так. Да, ихелш бикуна, ин самбусара чӣ мекунам? А, поняла, поняла. Ана ихелш стол пери руған ши, руған накарда, Сабрин. Ну, хорошо. Ина биён ҳамроҳи мо кор кунед дар командаи мо. Дар командаи мо аз духтаракҳои 15сола сар кардагӣ то занҳои 70солара ҳастанд, модарои меҳрубон, ҳоҷия бибиҳо. Ҳамаи мо ранги як оила ориштагӣ кор кардистем якҷоя. Ҳо, дӯстони азиз, короче, марҳамат, биёен, кор кунед, да, хулоси гап. Гап ту намедем, сразу мегид, да? Биёен ҳамроҳи мо кор мекунем, беҳтарин кора. Хеле кор дигар нест. Бисёри занҳои мо аз хона баромада наметавонанд ягон причина қатъи, ё ин ки кӯдаки хурдсол доранд, ё ин ки шавҳарошон намемонад, ё ин ки документ надоранд, дар Россиян. А ин кор кори ҳасте, ки дар хона нишаста мо кор мекунем. Ҳатто дар Тоҷикистон инвалидо, маҷрӯҳҳо ҳастанд, Сабрина, духтарако, так ва кор мекунанд. Дар Тоҷикистон чӣ хел пул камай, пенсия камай, ҳечи намешава. Аваю дар хона нишаста кор кардестанд, як моҳда 2000 сомони бугиранд, ҷонай, 2000 сомон, 3000 сомон мегиранд. Уже и як умед шидагия да дар дилшон, як ками шӯълаи умед шидагия, ки дилшон зиндагида гарм шидагия, надежда. Чӣ ходиш мекунӣ, Сабрин? Ҳечи, бо як звола дига мекунам, и всё. Вот. Ина мехел, дӯстони азиз. Намешава ки изволаро бикунӣ, дар болои ушт монди, ҳавасак би як фатири калон шава? Хай мешава, хай хали мекунам, майлиш. Ина, дӯстони азиз, вот так у нас получается. Руғана кардем. Вот так вот руғана кардем. И сейчас так сделаем. Раз, два. Ина хали, дӯстони азиз, мекунам, да? Қурутоб. Простым народным способом. Чхели очам ёд додай, мам хали мекунам. Вот. А ҳаста ягон способи дига, очам? Ҳо, мешава ки вай дар ами чӣ товуш метӣ, дар амо скакалка товуш метӣ, скалка, о, скалка да товуш метӣ, скакалка. Я сейчас после чего так? Спортсменка, Сабрина. Бачи, скалка, скакалка, скалка да товуш метӣ. Шалпар, сделали, умата, Бовар ки сарам қадар бикадистай, ки инам хеле серкорем, охи серкорем, сад шукронаи Худо. Айса видео мекунем, монтаж мекунем, айса реклама мекунем, клиенто қати гап мезанем, курьеро қати гап мезанем, духтара кора кора мефаҳмонем, группа да обучение гузарондан дар корай. Инам телефон тамоман чӣ нестай, бекор неста. Як минут баъд як хелон бекор занг мезанам, ку бовар кун, ҳами қаҳр меоя, ҳамқа қаҳр меоя. Да, а потом учам мега. Скакалка. Потом гапома. Зато весело. Зато весело. Да, да. И Сабрина раби мегӯ, ки ягон оташ да маслозавод кор кунад. Ҳама болои столаби при масла. Ама камтараш намекунем ку. Ну, не знаю, хай. Нормально, серухан бамазак. А потом мама жалуется, что у нее живот болит, все болит. Потому что Сабрина... А потом Сабрина жалуется, что она поправилась, потолстела, да? Ну. В одну мешнем котевшам гиряка, да, кему фарбешти. Ама его снимем пока за рука таранули. Нормально. Так, сейчас это сделаю побольше, чуть-чуть раскрылось. Ну, это же слоеное тесто. И на Михаил здесь. Чипугумбо. Сейчас посмотрим. И на Дустоне здесь не и на Мафатира уже дофта. Все, отправляем в духовку. И на Дустоне здесь. Все. Все, фатир, фатир калама. Мешала, да? Калама фатир. Калама фатир, да. Ну, подумаешь, смысл не поменялся, поэтому так и так нормально. Я нашла буду. Ну вот, фатир калама. Теперь наверное, достойный Азиз. Калама фатир. Да, калама фатир. Все, тамом. Сейчас фатир чидана холома, болой стол табуги то закураби хама прируга. И на Михаил достойный Азиз, вот так вот наши денечки проходят. Анхуй нам зачем вот такая, да, большая, мам? Оли як подписчик гуфтагӣ буд, ки ҳам дар кортон нестам, ман худтон мекунам. Худашам хеле соз мекадай. Спасибо, я вам это тарш боша. А то мама, когда вот это поднимает, мне страшно становится. Гуфт, ки ҳам дар кортон нест, пас сураташа рӯй кард, ман гуфтам, не, дар кори мо нест. Дорен, ҳо, дорем. Хай бугу то рӯй кунам. Рӯй кунен, я гу майда тарша, да? А то мама, когда вот это поднимает, мне страшно становится. Я уже думаю, так, что я натворила? А мама просто тесто собирается делать. Ура, полный хавка авал Сабрина, научила посудомоечные средства, родичка. Вот так вот, достойнее. Это губка рабги? Нет, да зачем? Или все-таки губку взять? Так нормально. Губка рабги хав микраш. Ладно, вот так сейчас. Сначала это и потом губкой. Так. Дӯстони азиз, Сабринаро уже фатир шида. Қурутоб, қурутоби гӯштӣ, кати калама. Все, я пошла. Я пошла, сейчас возьму поварешку. Все. Давайте, пойдем.